вақте ки шумо ҳамкория ёд гирифтед, бақувваттар шудед, баъд майлаш ҷудо шуда кор кунед ҳам мешавад. бадбахтӣ дар чи аст? дар он аст ки дар ҳамин давлати мо, дар халқи мо одамоне ки бо ҳамкорӣ карда муваффақ шудагӣ ҳастанд массава, то есть бисёран, каман. барои ҳама қадар фақат бисёртар ман шумо ба 3 та 4 та 5 та чизи асосиша мефаҳмонам. ҳамкорӣ кардан қиин, ҳамкорӣ кардан мушкил, не ки выгодна барои шумо. барои ҳама қадар якумин чизе ки мехоҳам ки ман халқи мо бояд ки ёд гирад, ҳамдигар қати кор кардана ёд гирифтан дар кор. вақте ки шумо партнёр қати кор мекунед, ин ранги дутта ҳамин гӯям дутта калисои як ароба баред. ҳар душ бояд ки як хел чарх занад, якташ майда, якташ калон, якташ пеш, якташ ду дар намешавад. ҳар душ бояд як хел чарх занад. барои ҳамон шумо ҳамин бизнес мекунед, бисёр одамо худаша пеши кораша баста мекунад. чӣ хел мегӯд ки коррупсия ҳай, мегӯд намемонад кардан, конкуренсия бисёр аст, барои ин чизо пул дар кор аст, уже вақташ гузашт, пештатар сар кардан дар кор буд. ман акун калон сол шудам, агар ки ман касал намебудам, агар ки ман қарздор намешудам, қуввати одам пулаш ба нест, қуввати одам дасташ ба нест, қуввати одам кораш ба нест, қуввати одам нияташ ба. вақте ки шумо нията бузург кардед, шумо такя ба тавонои парвардигор кардед. ҳамватанони азизи гиромӣ, мехоҳам ки дар ин суҳбата мо гап занам дар бораи чӣ хел ҳамкорӣ карданам. яке аз чизи асосие ки бояд ки халқи мо ёд гирад, ба якдигар ҳамкорӣ карданам. ин хеле камбудии зиёд аст ки мардуми мо ба якдигар ҳамкорӣ кардан натониста истодааст. вақте ки шумо капиталатон камтар аст, сармоятон камтар ҳаст, вақте ки шумо возможностое ки камтар доред, имкониятотон камтар бошад, дар ҳақиқат бояд ки ҳамкория ёд гиред, муносибатро ёд гиред. вақте ки шумо ҳамкория ёд гирифтед, бақувваттар шудед, баъд майлаш ҷудо шуда кор кунед ҳам мешавад. бадбахтӣ дар чи аст? дар он аст ки дар ҳамин давлати мо, дар халқи мо одамоне ки бо ҳамкорӣ карда муваффақ шудагӣ ҳастанд массава, то есть бисёран, каман. барои ҳама қадар фақат бисёртар намунаҳои хуб камтар, намунаҳои ганда бисёртар. ин чӣ гуфта гапам? мисол ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута хешутабор ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута ҳамсин ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, ё ки дусета ё рафиқ ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ. агар ки на самом деле шумо якҷоя кор кардана ёд гиред, хеле пеш меред. ман шумо ба 3 та 4 та 5 та чизи асосиша мефаҳмонам. ҳамкорӣ кардан қиин, ҳамкорӣ кардан мушкил, не ки выгодна барои шумо. дар ҳақиқат выгодна. чӣ ба чанд та плюсаш аст, чанд та хубиш аст. якум, вақте ки шумо партнёр қати ҳамкорӣ мекунед, пули кам қатиам бизнес кардан метавонед. дуюм, анамо хатаратон кам мешавад, ин рискатон кам мешавад. ин беҳад плюси калона барои бизнес ки шумо ба хатаратон кам мешавад. сеюм плюсаш дар чи аст ки шумо ба возможностатон зиёд шуда рафта мегирад, имкониятатон зиёд шуда рафта мегирад. чорум, маҷбур мешед ки вақте ки ҳамкор қати кор кардед, а бизнес пул нагиред. вақте ки пула шумо а бизнес намегиред, кассаба меистаду ана давр зада мегардад, оборот хӯрда мегардад, тестатар бизнесатон боло барафта, оборотатон калон шуда мебаравад. панҷум, вақте ки шумо партнёр қати кор мекунед, хоҳед нахоҳед маҷбур мешед ки ҳисоб китоба дуруст кунед. ҳисоб китобатон дуруст буданаш дар кор, учёт контролатон нағз мешавад, порядка мешавад, бизнесатон ба порядки хуб мешавад, план мешавад, стратегия мешавад, шумо ба осон мешавад бизнес кардан. барои ҳама қадар баъд баъзан административни ресурсотон пайдо мешавад. ин чӣ гуфта гап? шиносоитон, сивиасотон шумо ба камтатар аст, дигаро ба мискон бисёртатар аст, якҷоя тестатар мешавад. агар ки шумо анализ карда буред, тамоми дунё бинед, кадом компаниое ки калонтарин шудагӣ ҳастанд дар дунё, ҳаваё мана Билл Гейтса бинед, Урон Баффета бинед, дигаро бисёре ҳаваё 20%, 30%, 10%, 12%, 50% аз ҳар хел компаниҳое ки порядка ҳасту, компаниҳое ки оянда пеш ба зиёд шуда рафта метавонад, ҳамоно ба инвеститсия мекунад. гуҷо ба финансови учёту контрол бошаду гуҷо ба менеҷмент нағз мондагӣ бошад, ҳамонҷ ба бизнес кардан мешавад. дигараш ба бизнес кардан наметавонед. барои ҳама қадар шумо бояд ки худатон як қарор ба биёед. 100% шумо метавонед ки хуҷаин бошед аз як компания ки 5000, 2000 даромад метиҳад, як мисол гӯем як моҳ ба, ё ки шумо метавонед ки 20% даромад гиреду, 20% компанияи шумо бошаду, а компания ки миллион даромад метиҳад, ё ки 50000, 100000, 200000 ё 500000 даромад метиҳад. барои ҳама қадар якумин чизе ки мехоҳам ки ман халқи мо бояд ки ёд гирад, ҳамдигар қати кор кардана ёд гирифтан дар кор. барои чӣ мардуми мо ҳамкадигар қати кор кардан наметавонад? чӣ ки мо фикронаи мо дига ҳаст. мо аввал
эмоциямо, аввал эҳсосот ба дода мешавем, баъд логика, баъд ақламо кор мекунад. ин чӣ гуфта гап? Аввал эҳсосот ба дода мешавем, аввал эҳсосоти мо пешакӣ мераду. Ман гумон мекардам ки ту бояд ин хел кунӣ, ман намедонистам ки ту ин хел меша. Мо ҳамон ягон фикре ки дорем нисбати партнёрамо, нисбати шарикамо, ҳамонамо гуфтан наметоем. Мо ҳава дар он ба ҷамъ кардан мегирем, ҷамъ мекунем то як муддате ки ҳамин уже тамоман қин шуда мебаровад, ба зӯрамо намерасад. То як муддате ки баъд дига тамоман қин шуда мебароваду, баъд ҳамаи ҳамин аламою ғамома претензия карда, ғурбат карда, баъд мо фаҳмондана сар мекунем партнёрмо ба ё шарикамо ба. Барое ки шумо ин кора накунед, барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? Доимо ҳар як якдигар нофаҳмӣ ки шуд, доимо ки ҳар як чизе ки шумо ба маъқул нест, просто ҳавая шишта болои коғаз оварда, суҳбат карда, як варианти дурусташа интихоб карданатон дар кор. Ҳамин кора фақат партнёр қатӣ кардан дар кор. Шумо бояд ки ҳамин маслиҳата партнёр қатӣ кунед. Занатон қатӣ не, додаратон қатӣ не, хешатон қатӣ не. Вақте ки шумо партнёр қатӣ кор мекунед, ин ранги дутта ҳамин гӯем дутта калисои як ароба барин. Ҳар душ бояд ки як хел чарх занад, якташ майда, якташ калон, якташ пеш, якташ ду дар намешавад. Ҳар душ бояд як хел чарх занад. Барои ҳамон шумо ҳамаи ҳамин мушкилию, камбудию, пешрафтию, бурдборию, ҳамаи чиза бояд ки ҳамон шарикатон қатӣ ҳамсӯҳбат кунед. Шарикатон қатӣ шаффоф кор кардана ёд гиред. Аз шарикатон бояд шумо руст накунед. Вақте ки ҳамин инсон шарикаш қатӣ шаффоф кор кардана ёд гирефт, худованд барака метиҳад кораш ба. Ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ба фикрам ки ман хундагӣ будам гуҷоба. Ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ки вақте ки се кас кор мекунад, мисол се кас, як кас ақида дорад, идея хуб дорад, идея пешниҳод мекунад, не ки дуюм кор кардан мехоҳаду, не ки нафаҳмид. То есть инам дуюмам мехоҳад ки кор кунад, пул кор кунад, даромад гирад, не ки нафаҳмид то ахира ҳамин ақидая. Сеюмаша мехоҳад кор кунад, не ки шубҳа дорад. ҳамон ҳадис ба гуфтагӣ буд ки агар ки ҳамин се кас аз сабабе ки якдигаш нафаҳмид ки ин ақида пешниҳод кард, ин мехоҳад не ки нафаҳмид пурра, мана ин бошад сеюма шубҳа дорад. Байни ино ба Парвардигор гуфтагӣ ки ман меравам, шайтон омада ино ба раздор месозад дар байни ин чизҳо. Накун. Пайғамбар мо чӣ гуфтагӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки агар ки се кас ҳамкорӣ карданӣ бошад, як кас ақида дошта бошад, идеяи хуб пешниҳод кунад, бояд ки ҳаракат кунад ки дуюм ба фаҳмондан тавонад, ки дуюм фаҳмад, ба пуррагӣ фаҳмад, ки дар ояндаи ҳамон коре кардаги стодиша бинад ки кадом аз нуқтаи А, нуқтаи Б ба кай ба мерасаду чӣ хел мерасад, конечный результат чӣ хел мешавад. То есть ахиро оқубат кора охираш ҳисоб ку, аввалаш не, натиҷа ҳисоб. Сеюм бояд ки ин одаме ки ақида пешниҳод мекунад, ҳамин хел дуруст фаҳмондан тавонад ки сеюм тамоман шубҳа накарда бовариш пайдо шуд. Вақте ки ҳар сети ин як хел бовариш пайдо шуд, дар сари ино фикри хато гум мешавад. Вақте ки дар сари ино фикри хато гум шуду, фақат фикри боварӣ пайдо шуд, баъд худованд баракаша метиҳад, кори ино ба пеш рафтан метавонад, корашон бурд мекунад. Худованд гуфта ки ман чорум шуда ино ба роҳбарӣ карда шароит месозам. Нигоҳ кунед, мо ҳамон вақте ки мегӯем барака ё чӣ мегӯем, ҳамин чиза бояд ки одам нағз фаҳмад. Ман чӣ хулоса ба омадам? Ман хулоса ба омадам ки вақте ки шумо мисол бизнес мекунед, бисёр одамо худаша пеши кораша баста мекунад. Чӣ хел? Мегӯд ки коррупсия ҳай, мегӯд намемонад кардан, конкуренсия бисёр аст, барои ин чизҳо пул дар кор аст, уже вақташ гузашт, пештатар сар кардан дар кор буд. Ман акун калон сол шудам, агар ки ман касал намебудам, агар ки ман қарздор намешудам, агар ки ман пештатар сар мекардам, агар ки ман ба як одам мебуд ки дастгирӣ кунад, як одам мебуд ки ман ба ёд тиҳад, ҳамин гапҳо пеши кори шумо баста мекунад. ин чӣ гуфта? Фикронаи шумо хом мекунаду пеши кори шумо меонад. Ин чӣ гуфта? Агар пеши кори шумо баста мекунад, чӣ ба майни сари шумо дига роҳи ҳалли кора намековад. Фақат ҳамон ба қаноатманд шуда мешинад ки хай пул нест, чо мекунем? Хай ман ба шинос нест, чо кунем? Ман ба амакам ё тағом нест ки дастгирӣ кунад, чо кунам? Акун шумо агар диққат карда буред, вақте ки шумо мегӯед ки ман Парвардигор ба бовар дорам, худованд ба бовар дорам, баъд ҳамин боварии шумо, имондории шумо кай ба санҷиш мегузарад? Кай ба ҳамон боварии шумо худованд ба санҷиш мегузарад? Ана ҳамин хели моментоба, ҳамин хел муддатоиба ки шумо мумкин ки баъзе имкониятотон нест, не ки мегӯед ки имконияти худатон ба такя намекунеду имконияти Парвардигор ба такя мекунед. То есть натиҷа аз коратон намедонеду натиҷа аз баракат аз Парвардигор медонед. Ана ҳамон вақт коратон ба пеш мерад. Шумо гумон мекунед ки вақте ки ман кора сар кардам ё кор мекардам, ман ба ҳама имкониятот буд? Не. Фақат ман як чиза медонистам. Ман чиза медонистам ки худованд талаб кунӣ, худованд метиҳад.
медонистам ки такя ба парвардигор кунӣ, парвардигор бараки кората метиҳад, ҳамон одаме ки дар кор аз шумо меёбад, шуморо шинос мекунад. Ин чӣ гуфта гап? Қуввати одам пулаш ба нест, қуввати одам дасташ ба нест, қуввати одам кораш ба нест, қуввати одам нияташ бай. Вақте ки шумо нията бузург кардед, шумо такя ба тавонои парвардигор кардед, баъзан чӣ ба ақлатон ҳозир кӯтоҳӣ мекунад. Не ки вақте ки ҳавае ба такя карда ба сараш шудед, аста аста мебинед ки парвардигор шумо ба ҳамон одамои дар коритона вомхӯр мекунад, шумо ба ҳамон илма метиҳад, ҳамон ҳунара метиҳад. Шумо фақат ҳавае ба бовар карда ба пеш рафтанатон дар кор. ин гуфтагим беҳад чиз зарур аст.